вазъи истирдод ба Тоҷикистон ва боздошти минбаъдаи ҳомии ҳуқуқи маъруфи тоҷик Иззат Амон ҷомеаи Тоҷикистонро ба шӯъ овард. дар тамоми платформаи сегменти тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ мардум аз чунин корҳои мақомоти Тоҷикистон изҳори норозигӣ мекунанд ва талаб мекунанд ки ҳомии ҳуқуқ фавран озод карда шавад. танҳо баромада бигӯяд ки ман дар ана ҳамин лаҳзаи мушкилоти зиндагиам ки нони хӯрдан надоштам, аз Иззат Амон кӯмак гирифтам. ҳама фаъолони маъруфи тоҷик ва инчунин мухолифини дар хориҷа буда бо муроҷиатҳои видеоӣ бо талаби раҳоии ҳимоятгар муроҷиат карданд. инчунин беш аз 100 видео бо талаботҳои монанд аз шаҳрвандони оддии Тоҷикистон нашр шудааст. Манбаъҳои Хабарҳо дар Душанбе иттилоъ медиҳанд ки мақомоти шаҳр дар робита бо эътирозҳои эҳтимолии мардум режими шадиди амниятӣ ҷорӣ карданд. нерӯҳои амниятӣ дар кӯчаҳои шаҳр шабонарӯз посбонӣ мекунанд. ёдрас мекунем ки рӯзи 25 март аввалин гузоришҳо дар бораи рабуда шудани Иззат Амон аз ҷониби полиси Русия пайдо шуд ва намояндагони расмии Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҳангоми пурсуҷӯи хешовандон ва дӯстони ҳимоятгар изҳор намуданд ки дар бораи боздошти ӯ ҳеҷ маълумоте надоштанд. рӯзи 26 март Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад ки нисбати Иззат Амон бо иттиҳоми қаллобӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. маълумоти дахлдор дар сомонаи Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон нашр шудааст. хабар дода мешавад ки холоф Иззатулло Амонович гӯё аз як сокини ноҳияи Восеъ Бобоҷон Шарипов 40,000 рубл ва $1,000 амрикоӣ барои мусоидат дар озодӣ аз ҳабси бародари Бобоҷон Ҳасан Шарипов гирифтааст. аммо холоф дар ягон тафтишот иштирок накардааст, чораҳо наандешидааст ва барои ҳимояи Шарипов Ҳасан ягон чораи надидааст ва ё ёрии ҳуқуқӣ накардааст. Вазорати корҳои дохилӣ инчунин қайд мекунад ки холоф маблағҳои бо роҳи қаллобӣ ба даст овардашударо ба мақсадҳои худ истифода бурда ба шаҳрванд Бобоҷон Шарипов зарари моддӣ расонидааст. рӯзи 27 март Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон низ хабар додааст ки Иззат Амон тибқи қарори додгоҳи Тверскои шаҳри Москва барои вайрон кардани қоидаҳои будубош дар ин кишвар ва гирифтани ғайриқонунии шаҳрвандии Русия аз Русия хориҷ карда шудааст ва пас аз он ӯ дар Душанбе бо иттиҳоми қаллобӣ боздошт гардид. рӯзноманигори маъруфи Русия Максим Шевченко дар стримии худ чунин амалҳои мақомоти Русияро бедодгарии воқеӣ номид. Где он, надо сказать, что Иззат Амон закончил дипакадемию, защитил в России диссертацию, имел российское гражданство с 96 года, жил в России, не тужил, имел тут детей, семью, дети, жена, российские граждане, у него все живут. Это не имеет значения. Какой-нибудь мент может взять твой паспорт российский со всем этим гербом, плюнуть на него, разорвать его и за 3 дня отправить тебя туда, где тебя, скорее всего, ждет расправа. А так Иззат Амон знаю, мне тоже помогла за деньгами, за питание, когда вирус здесь был. блогери тоҷик аз шаҳри Душанбе Абдуллоҳ Аббосов ин вазъро чунин шарҳ дод. Иззат Амон сиёсатмадор набуд, узви ягон ҳаракат ва ё ҳизби мухолифин ҳам набуд. ӯ танҳо дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқи башар фаъолият мекард, ба муҳоҷирони меҳнати тоҷик кӯмак мекард, чӣ дар соҳаи ҳуқуқӣ бошад ва чӣ кӯмаки моддӣ ҳам бошад. хусусан дар замони ҷорӣ шудани карантин дар Русия муҳоҷирони меҳнатӣ ба ин шоҳид ҳастанд. вале вақтҳои охир ӯ режимро танқид мекард, ба мардум муроҷиат мекард, то мардум ба худсарии режим нисбати онҳо хомӯш набошанд ва риояи ҳуқуқҳои онҳоро талаб мекард. вале вақтҳои охир ӯ режимро танқид мекард, ба мардум муроҷиат мекард, то мардум ба худсарии режим нисбати онҳо хомӯш набошанд, риояи ҳуқуқҳои онҳоро талаб мекард. албатта режими имрӯзаи Тоҷикистон шахсиятҳоеро ки чун Иззат Амон ҳастанд барои худ таҳдид медонад. ӯ дар байни тоҷикон, хусусан дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ ки даврҳои охир чунончи мебинем хеле ва хеле дар сиёсат фаъол гаштаанд, нуфуз ва эҳтиром дорад. кӯшишҳои мақомоти Русия бошад дар ин ҳолате ки эҳсосотҳои эҳтирозӣ шиддат гирифта истодааст дар тамоми қаламрави давлатҳои собиқшӯравӣ фаҳмост.
зеро ма аз Кремл режимҳои ҳукмравои кишварҳои Осиёи Марказӣ ва тамоми фазои пасушӯравиро ҳимоят ва дастгирӣ мекунад. ҷониби Русия ҳамеша шахсони носозгорро ба режимҳои кишварҳои худ ирсол мекунад. чанд тани аз Ӯзбекистон рабуда ва пинҳонӣ бароварда шуданд, чанд нафари дигар аз Тоҷикистон. чанди қабл фаъоли тоҷик Шобуддин Бадаловро ба режими Тоҷикистон боздод карданд. инчунин рабуда шудани фаъоли дигар Шарофиддин Гадоевро ҳам зикр кунем мешавад дар инҷо. бояд иттиҳод кунем, бояд муттаҳид бошем, бояд дасти якдигарро бигирем. илтимос нагузорем ки миллат талаф ёбад. миллат дорад аз гурустагӣ талаф биёбад.